салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз мо дар бозори Корвон 11 дарвоза барои шумо инами чизое ки тамом шуда буд шумо бисёр заказ кардем, не ки мо наёфтем, ҳамиё набуданд. Ҳами як одам мезана ҳамира. 12 дарвоза 6 сектор меем, 11 дарвоза 6 сектор меем. ҳамиҷода инами двойкаи ситорадори двойка намарҳамат ҷинсовкаи двойка. барои ҳамин ман шумода ваъда кардам ки ҳамин бор биёя ман шумода миёрам. касе ки мара заказ карданияй марҳамат заказ кана ки ин борошон камай тез тамом мешава. барои ма баба хомам ки шуморо огоҳ кунам качествашон созай пад наметан. ай размери чанд то чанда? ай 46 то 50 ра дора. ин ҳамин ҷинсовка двойка марҳамат. ин пиштошон ҷинсовка ҳай. ин пешон бо дигар хел материал. фақат шумо метонед ки барвақттар капшонка доранд. ҳай наҷида бо телефон мемонед, чизе мемонед чиай? барои чиай? барои телефон монея. телефону пулу баъд мисол семичкаву ҳар чизе ки шумо мехоҳед наҷида метонед ки лутфан мегиред. иҷода бо ҳаст чизои бисёр дора. наи двойкаи торшам нархи ё ами ҷинсовка 200 сомон аст. баъд иҷа доранд бо дурозош ҳастай. як намуди дигаш ҳастай. ё ҳам 200 сомон аст. 200 сомонӣ. баъд ё ҳам пад наметан. шукр наистага чӣ хел шукр наистага на шукр двойкаи шукр дарозай и ҳам 200 сомон нархаш. ай ман хотиррасон метонам ки касе ки дар канал обуна нестай обуна шава. касе ки обуна шуда як лайк мемона дар комментария фикроша менависад. ҳамин чизе ки шумо ҳам двойкаи мебинед ҳамин двойка нархшон 200 сомон хотири подписчико. касе ки омада метавона худаш мехара. касе ки омада наметавона миёя ватсап да менависа. мо доставка дорем тамоми ҷо Россия тамоми шаҳрош доставка дорем. метавонем ки шумо биёед ҳамҷада харидорӣ кунед ё ки вақте ки наметавонед ман да занг бизанед ман шумода доставка мекунам то размери 50 дора. ҳамин чизе ки шумо дидесен экранда ҳастай. ина бо як бор дига нишон метавам. ин ҳамин чизе ки омаба тамом шуда буд не ки шумо заказ карден одамо наёфтан. ҳамин чизоа ин ҳамин чизоро наёфтан. на пешон ситора дора. хай ай пеш бини беҳад баъзе бизура хай баъд навинка аниё. ин бозорда як одам дора, як кас дора. тамом дига ягон кас ягон ҷуда нест ҳамин чиз. ина боқӣ сарбаланд бошед, обод бошед. видеои моро дар оянда тамошо кунед.